дар шаҳри турсунзода бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ ба нақша гирифта шуда, ҳафтаи 2 маротиба доир карда мешавад. Ин навбат озмуни шоми турсунзода ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар боғи истироҳати фароғатии баҳори истиқлол аз ҷониби раёсати молия ва раёсати агентии омори шаҳри турсунзода баргузор гардид. ҷиҳати иҷрои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд, дар тамоми манотиқи ҷумҳурии Тоҷикистон хусусан дар шаҳри Турсунзода бахшида ба ин соли ҳунарҳои мардумӣ сайёҳӣ тамоми корҳои ободонӣ, тозакунӣ рафта истодааст. Иловатан бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабинои таъсисшудаи мақомоти иҷроии шаҳри Турсунзода баргузории шоми деҳот, баргузории барномаи фарҳангӣ дар ҳар гӯшаву канорҳои шаҳри Турсунзода идома дорад. тибқи нақша ин бегоҳ кормандони раёсати молияи шаҳри Турсунзода ва раёсати омори шаҳри Турсунзода тасмим гирифтаем ки дар боғи баҳори истиқлол як чорабинии фарҳангии истиқлолиро баргузор намоем ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки баҳри ободии диёр, баҳри тозаву озода нигоҳ доштани диёр, баҳри пешравии рушди нумӯи ҷомеа тамоми чораҳои зарура андешем. мақсад аз баргузор намудани чунин чорабиниҳои фарҳангӣ рушди соҳаи сайёҳӣ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ мебошад ва ҳафтаи 2 маротиба аз ҷониби корхонаву ташкилот ва идораву муассисаҳо доир карда мешавад. Инчунин ҳамин гуна чорабинии фарҳангӣ дар назди муҷассамаи модар аз ҷониби раёсати кишоварзии шаҳр ташкил ва гузаронида шуд. соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардидааст ки бахшида ба ин сол аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳри Турсунзода нақшаи чорабинӣ таҷдид дода шудааст. дар асоси нақшаи чорабинии мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳри Турсунзода мо имрӯз дар назди муҷассамаи модар чорабинии фарҳангӣ ва намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ пешкаши мардум гардонида истодаем. дар ҳақиқат эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ агар аз як тараф барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии ҳунармандони кишвар мусоидат кунад, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад. дар фарҷом санъаткорони шӯъбаи фарҳанг бо сурудаҳои ватандӯстона таби ҳозиринро шод гардонданд.